пайвандони Беҳрӯзи Саид, ҳунарманди шинохтаи тоҷик ки дар филми «Дар орзуи падар» бо номи Меҳрубон машҳур шуда буд, аз ҳукми ӯ ба додгоҳи болоӣ шикоят бурданд. Додгоҳе дар душанбе моҳи июни имсол Беҳрӯзро ба 15 соли зиндон маҳкум карда буд. Беҳрӯзи Саид ки 7 сол дошт, дар силсила филми «Дар орзуи падар» дар солҳои 2000 нақш босид. Ин яке аз филмҳои маъруфи ҳамон замон буд. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ин мавзӯъро беҳтар медонад. Мумин, ҷузъиёти парванда чист ва то куҷо шикоят ба зинаҳои болои додгоҳ асаргузор аст? бале шаҳло, мақомоти додгоҳ гуфтанд ки наздикони Беҳрӯзи Саид ҳукмро бисёр сахт медонанд ва барои ҳамин ба додгоҳи болоӣ шикоят карданд. Беҳрӯзро аввали соли ҷорӣ боздошт карда буданд ва моҳи июн маҳкум ба зиндон карданд. Ӯро ба тамаҷҷӯҳӣ бо мақсади ба даст овардани миқдори махсусан калони молу мулк гунаҳгор донистанд. Мақомот гуфта буданд ки ҳунарманди ҷавон худро ёвари Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе ва писари президенти Тоҷикистон муаррифӣ карда, аз ду соҳибкоре ки аз дӯсти ӯ қарздор буданд талаб кардааст ки пули калонеро фавран баргардонанд. Наздикон ва вакили дифоъ ин иттиҳомро рад карданд ва гуфтанд ки ҳеҷ далели мустақиме нест ки ӯ аз номи писари президент истифода карда бошад. Ҳарчанд наздикони Беҳрӯзи Саид барои бозбинии парванда шикоят карданд, вале нахостанд дар ин бора ба Радиои Озодӣ суҳбат кунанд. Мумин, тавре мо медонем солҳои ахир боздошти нафароне ки гӯё аз номи президенти ӯ писари ӯ истифода карданд бештар шудааст. оё ин раванд баёнгари чи аст? бале шаҳло, тақрибан соле нест ки ин ён нафар бо иттиҳоми сӯистифода аз номи писари президент ва ё атрофиёни ӯ боздошт нашаванд. ҳоло мо дақиқ намедонем ки Беҳрӯз Саидов то куҷо аз номи писари президент истифода кардааст, вале дар 5 ҳолат дар 2 соли ахир мо дидем ки онҳое ки аз номи писари президент истифода мекунанд ҳукмҳои тӯлонӣ мегиранд. ҷомеашиносон мегӯянд мавҷудияти чунин истифода аз он шаҳодат медиҳад ки сӯистифода аз мақом ва иҷрои хоҳиши афроди бонуфуз дар ниҳодҳои давлатӣ вуҷуд дорад ва бархе ба истилоҳ аз афроди чолок мехоҳанд аз ин вазъ истифода баранд. айни замон ба баъзеҳо муяссар мешавад ки афроди зиёдеро фиреб кунанд ва касе ҳам ба мақомот барои талаби ҳаққи худ муроҷиат накунад. Масалан, 2 ҳафта пеш мақомот аз боздошти Эшонқул Зоиров, сокини 39-солаи ноҳияи Данғара хабар доданд ки аз номи наздикони президент истифода бурда аз як соҳибкори чинӣ 1 миллиону 800 ҳазор доллар гирифтааст. Дар гузориш гуфта мешавад ки ӯ аз соли 2017 то кунун бо истифода аз номи раҳбари аввали давлат фиреб медодааст. Ташаккур Мумин барои суҳбат.